امروز тамошобинам бегаи рӯз кати дугонаем ки тиллофурӯше я торти фасон пухтай оварда омадам. Торти ба маза медона ки ма ба ғайри тортаи вай дигар торта ҳеҷ кара намехӯрам. Баъд пагоша кина имрӯзаш вай бад каталог мунтаҳо мешава. Ма як рӯз пеш уже планёрка тайёр мекунам ки 21 рӯзи каталог ма чӣ кор мекунам, нақшаҳома ҳамаро менависам тайёр ва ҳар рӯз қази командам кор мекунам. Анака давоми қиссамона нақл мекунем. Хулоси гап вақте ки кундошум буромад рафт, реально ма зиқ шидам да. Ҳам тарсидам, ҳам зиқ шидам. Хонаи ки пури одам боша, як бора сари қоқи худат бимонада ҳафт дар хона чӣ хеле худам тоқа мондам, зиқ шидам, тарсидам. Баъд дар о қишлоқ правилаш ҳамида ки одаме ки нав меомада гудаку хам медодиянд. Масалан гудакони талабое ки уже мактаб равакан синфҳои 10-11 ҳамин намози шом мешавад, дар трезома ба барф мезананд, трезома тақ-тақ мекунанд, алкашо меоянд дар пушти дарам сигарет мекашанд. Чанд дар маҳкам мекунам, сад накунӣ дарои чӯи як шаташ бизананд ҳуй мешава. Хов аймилам паридай, намедонам чӣ кор кунам. Ана Мустафо 1 сола буд, 10 моҳа буд, Муҳаммад боша 2.5 сола. Муҳаммад як рӯз дар бегах даҳани треза дар нигоҳ дора, тамошо дора, дар треза тақ-тақ дора. Мустафо боша дар говора ма бошум картошка бирён пухтестам. Соат 8 бегаҳ. У момент ҳоли бузу гӯспан набуд, ҳеҷ набуд. Картошка бирён пухтестам, ма соати 8 уже хуфтанай. Ки ҳами кадомеш ки дар треза ки ба барф ки мезана, ҳами Муҳаммад айдаи треза айҷош як қад мепаро дар замин меғалта. Вақте ки ма бачама тарс шав, ларз шав, ғалтиданша ки мебинам, ҳами тарс ай вуҷуди ма меброя. Ай ҳамон рӯзе ки ба сари ма омад, то имрӯза дига ман на ай танҳоӣ, на ай берун, на ай ҷангал, ай ҳеҷ наметарсам. Ҳамон момент ҳамон кудак ғалтидаша нагирифтамаш. Ба шаст ки ҳамид даро чанд дар маҳкам дарора ҳуй кардам ки буромадам ба сини дароза ки кудакгала давиданд. Майда нестанд, ҳамаш бигем ки 15 сола, 17 сола. Сир кардам, ай кӯча буромадам, сиршон кардам ки дод зада, нигоҳ кунед, дод зада гирия карда ки ман меқапам, қиртақта худам меҷафам. Анам хе гуфта давидестам да ба арси. ҳамсоёҳо ҳама буромадан, қишлоқ чӣ хела гирия дорум, сир кардестам. Як духтарак будам, қишлоқ синфи 11, ранги характери бача дошта, ҳамаро ғам медод, ана ҳамо будай. Хулоси гап қапида натонистам ша, ҳамсоё успокоитам кардан, хай оромам кардан, насиҳатам кардан. Хай омадама пеши худам мақсад гузоштам ки ай ҳамин рӯз иборатан ма кӯшиш мекунам беҳтарин модар барои фарзандон бошам. Рашк, бахилӣ барои авқот, барои продукта, либос ма дигар хидмат зиқам намекунам, пеши ягон кас сарам хам намекунам. Рас ма ҳамиёро ба дунё овардам, ма бояд ба сари баланд анами фарзандома тарбия кунам. Баъд аз байн 2 моҳ гузашт, шавҳарам омад. Омадан баробар 27 бузу гӯспанд овард.